подполковник Давлатхоҷаев, сардори шӯъбаи Кумитаи Ҳолатҳои Фавқулодда ва Мудофиаи Гражданӣ дар ноҳияи Рӯшон. Баъди ба қайд гирифтани ҳодисаи ғарқшавӣ аз риёсати Кумитаи Ҳолатҳои Фавқулодда ва Мудофиаи Граждании вилоят як дастаи наҷотдиҳандагон дар ҳайати 7 нафар ба ҷои ҳодиса воқеъ ҳозир шуданд. аз субҳи рӯзи 1 октябр гурӯҳи наҷотдиҳандагон ҳамчунин худихтиёрон яъне сокинони ноҳияи Рӯшон, аз он ҷумла ҷамоатҳои деҳоти Рӯшон ва Назаршоҳ Додхудоев, яъне дар ҳамкорӣ бо дастаи наҷотдиҳандагони вилоят ва ҳамчунин як даста аз дастаи наҷотдиҳандагон аз гурӯҳи аз агентии Оғохон оид ба макони зист ба ҷои ҳодиса сафарбар гардиданд ва 8 рӯз шудааст ки яъне онҳо ба кофтуко ва ҷустуҷӯи ғарқшудагон машғул мебошанд. айни замон мо дар мавзеи номбурда қарор дорем ва хеле ки худатон шоҳиди ҳол будед, дар баробари гурӯҳи наҷотдиҳандагон ҳамчунин аз Кумитаи Ҳолатҳои Фавқулодда ва Мудофиаи Гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади дарёфти ҷасади ғарқшудагон гурӯҳи ғавосон ба ҷои ҳодиса ҳамчунин сафарбар гардиданд. яъне гурӯҳи ҷустуҷӯӣ ки мо номбар кардем на фақат дар мавзее ки ҷои ҳодисаи ғарқшавӣ ба қайд гирифта шуд, балки дар тамоми яъне ҷамоатҳое ки дар ҳудуди ноҳияи Рӯшон қарор доранд, аз он ҷумла дар ҷамоатҳои деҳоти Рӯшон, Назаршоҳ Додхудоев ва ҷамоати деҳоти Муминшоҳ Абдулосиев низ чунин корҳо идома доранд.